Салом алейкум, бародар. Redmi Note 13 Pro 2500 сом, аксияи калон кардаги. А 25 2300 сомон, А 55 3700 сомон. Redmi Note 13 2000 сомон, 256 гигашай. Redmi 12 1500 сомон, А 54 2700 сомон, А 15 пачка пачка 1800, 128 ба 6, А 55 3800 сима дорум, 4000 дорум. iPhone XR пачка пачка 2800 ян, А 15 1800 ян. Бо плюс магазини акайс мо ҳамиш хуба ки телефонои кӯҳнатон метем, болоштун метен, хеле телефонои пачка пачка мегирем. Любой хел телефон ҳаст, баъдро. Қарғанда, бозори Фаровон, дукони 121, баъдро, магазини акай Сапон, кӯчаи бо магазини акай Сапон, баъдро. На бием, бигирем, бирен. Бо плюс ҳамиш хуба ки телефонои кӯҳна дорем, на беу айку меорем, метем, болоштун метем, телефонои пачка пачка мегирем. Ина да ягон ҷой хеле намекунам, магазини акай Сапон мекунам, баъдро. Телефонои кӯҳнатона биёрем, метем, болоштун метем, хеле ҳамеша, баъдро. Ина биен, марҳамат. Ина, бародарҷону, марҳамат, любой хел телефонҳоро дорем. Би, Қирған, кӯчаи бор, магазини акай Сипон, баъдро, марҳамат.